салом дӯстони азиз, дарсҳои омӯзишиамонро идома медиҳем, қадамҳои далелсанҷиро меомӯзем ва соҳиби тӯҳфа мешавем. шояд барои шумо ҷолиб аст ки дар дарси гузашта кӣ соҳиби тӯҳфа шуд, яъне ғолибон киҳо ҳастанд. онҳоро дар интиҳои навор барои шумо муаррифӣ мекунам. имрӯз бошад кори мо хеле сода аст. мо имрӯз каме аз амнияти рақамӣ ҳарф мезанем. аниқтараш почтаи электронии худро месанҷем ки зери ҳуҷуми хакерҳо мондааст ё ин ки не, яъне ки нафаре хостааст ки почтаи моро шиканад ё ин ки не. ин қадамҳо хеле сода аст, бояд ҳамроҳ иҷро мекунем ва ҳамчунин метавонед ки соҳиби тӯҳфа шуда бошед шумо ҳам. рафтем. барои тафтиши почтаи электронӣ ба мо ана ҳамин платформа лозим аст. пайванд яъне силкаи ин сомонаро дар замима яъне описанияи видео мегузорам. hawabin.com холас номашро гуфта намешавад. барои мо номаш шарт ҳам нест. муҳим пайвандашро дорем. хулоса кор кардан бо ин платформа хеле сода аст. моро мебояд ки суроғаи почтаи электронӣ ё рақами телефонамонро дар ҷои ҷустуҷӯ нависем ва тугмаи энтерро пахш кунем ё тугмаи заложилиро. биёед почтаи маро месанҷем. бо ҳарфҳои лотинӣ менависем salimjon.93@mail.ru. энтерро пахш мекунем, 3 сония интизор мешавем ва маълумотро бароварда медиҳад. хуб, хорошие новости. Никаких взломных аккаунтов и никаких вставок. яъне почтаи электронии моро кӯшиши шикастан накардаанд. хуб, биёед почтаи яке аз дӯстонамонро, акои Рустамро месанҷем. ин суроғаи қаблии акои Рустам аст. суроғаро нусха бардорӣ мекунем ва мегузорем. Интерро пахш мекунем. Он нет, перехитрил. Взломано один утечки данных и не обнаружено паст. Чихеле ки мебинед, як маротиба кӯшиши шикастани ин почта нишон дода шудааст. пас манзар низ рангаш сурх шуд. агар кӯшиши шикастан набошад, рангаш сабз мешавад. агар бо шумо ҳам ҳамин ҳолат рух дод, шумо метавонед 3 қадаме ки дар поёни ҳамин сомона нишон дода шудааст иҷро намуда рамзи худро пурқувват намоед ва аз ҳуҷумҳои хакерӣ эмин бошед. хуб дӯстони азиз, шумо чӣ хеле ки шоҳид будед, санҷидани он ки почтаи электронии мо зери ҳуҷумҳои хакерӣ мондааст ё не хеле сода аст, ҳамагӣ чанд дақиқаи кӯтоҳро талаб мекунад. воқеан ҳам шумо метавонед почтаи электронии худро бо истифода аз сомонаи мазкур санҷед ва қадамҳоятонро скриншот яъне намогирӣ карда ба суроғи электронӣ бо ҳарфҳои лотинии salimjon.saidov.93@mail.ru фиристед ва соҳиби тӯҳфа шавед. нафаре ки аввалин шуда ин корро иҷро карда ба мо мефиристад соҳиби смарт браслет ва нафаре ки дуввумин шуда мефиристад соҳиби гӯшмонаки бесим мешавад. дӯстони азиз, барои ҳамаи шумо бурдборӣ тамоно мекунам ва ин навбат моро мебояд ки ғолибони дарси гузаштаро барои шумо муаррифӣ кунем. вазифаро аввалин шуда ба мо Раҳимов Аке, баъдан Наргиз Каримова, Буисҷон Ҳакимов, Моҳру Қурбонова чанд маротиба, Шукрона Файзалиева, Таҳмина Ҷумаева, Зарина Сатторова, Адиба Дӯстматова фиристоданд. ин навбат хеле зиёд бинандагони мо дар озмуни мо ширкат варзиданд ки барояшон ташаккур мегӯям. аммо мувофиқи ваъда нафароне ки аввалин шуда фиристоданд ғолиб дониста мешаванд. аз ин лиҳоз ҷои аввал насиби Раҳимов ва ҷои дуввум насиби Наргиз Каримова аст. ба дигарон гуфтаниам ки дафъаи навбатӣ метавонед зудтар вазифаҳоро фиристед ва соҳиби тӯҳфа шавед. то наворҳои омӯзишии дигар, худоҳофиз дӯстони азиз.